хониши давоми сафари шашум. баъд аз чанд рӯз ҳотам ба ҷое расида дид ки шаҳри азим аст. мардумони он шаҳр ҳотамро дида пурсиданд: эй ҷавони мусофир, аз кадом роҳ омадӣ? ҳотам гуфт: аз фалон роҳ омадам. ҳамаи он мардумон ҳайрон шуданд ва гуфтанд: эй ҷавон, чӣ гуна аз он роҳ ҷон ба саломат овардӣ? вале он роҳ зиёда серофат ва пурбалост. дар он роҳ чиҳилпоён, каждумон, рӯинон ва марғелонон буданд. аз онҳо ба кадом тадбир гузашта омадӣ? ҳотам гуфт: эй бародарон, бо ҳамаи он балоҳо ки шумо мегӯед мубтало шуда будам. бо хости худо саломат ба ин ҷо расидам. даранда ва газандаҳои ин роҳ ба ҳалокат расида ночиз гардиданд, аммо рӯинон ва мағелон ҳастанд. мусофирон ва тоҷирон ки дар ин шаҳр буданд хостанд ба роҳи дур раванд. чун аз ҳотам ин суханро шуниданд, рафтани он роҳро ихтиёр намуданд. аз забунии он роҳ шаҳр қариб харобу вайрон шуда буд. алқисса подшоҳи шаҳрро хабар шуд ки ҷавони мусофире аз он роҳи пурхатар омада мегӯяд ки роҳ аз ҳамаи офатҳо холӣ ва бехатар шудааст. бузаргонон ихтиёри рафтан ба он роҳро карданд. шоҳ фармуд: ҳеҷ кас бо он роҳ бетаҳқиқ наравад. шоҳ роҳдоронро фармуд ки рафта аз он роҳи пурхатар хабар гиранд, ки ҳамин муқаддима рост аст ё дурӯғ. ва ҳотамро дар назди худ хонда гуфт: эй ҷавон, ин ҳама ранҷи роҳ кашида омадӣ. даруни ин шаҳри мо чанд рӯз ором гир, то куфти роҳ аз ту дур шавад. шоҳро мақсуд аз истодани ҳотам донистани ин буд ки сухани ӯ рост аст ё дурӯғ. агар рост бошад бисёр хуб, ва ило сар аз танаш ҷудо хоҳад шуд. чун мулозимон рафта он роҳро дида омаданд, гуфтанд: эй шоҳ, ҳамаи дарандагону хазандагон аз он роҳи пурбало нопадид шудаанд. шоҳ аз шунидани ин сухан шодмон шуда ба атрофу ҷавониб номаҳо фиристод ки роҳи пурбало ба амният табдил ёфтааст. ҳамаи офатҳо дур ва дафъ шудаанд. албатта беҳарос ва бемулоҳиза тоҷирон ва хоҷамандон омаду рафт аз он роҳ метавонанд кунанд. ҳотамро бар макони олӣ нишонида симу зар бахшид ва узри бисёре кард. эй ҷавон, аз ман хатоии бисёре ба вуқӯъ омадааст, онро авф намо. ҳотам гуфт: эй шоҳ, чӣ хато будааст? аз он рӯзе ки дар ин шаҳр дохил шудам, тамоми авқоти худро ба хушвақтӣ гузаронидаам. маро ҳеҷ маълум нест ки ин ҳама узрхоҳии туро сабаб чӣ бошад. шоҳ гуфт: эй ҷавон, туро аз муҷиби узри ман хабар набуд. ба зоҳир озод будӣ, аммо пинҳонӣ чанд нафарро ба ту нигаҳбон гузошта будам, ки ҷое наравӣ, то он ки роҳдорон рафта аз роҳ хабар биёранд. агар сухани ту дурӯғ мебуд, саратро ҷудо карда ба дор мекашидам. ҳотам гуфт: эй шоҳ, ин ҳама андешаҳое ки ту кардаӣ айни адолат аст, чаро ки дурӯғгӯйро инчунин ҷазо лозим аст. аммо ман дурӯғ нагуфта будам. эй шоҳ, ҳамаи он узри туро қабул намудам ва аз ҷамеи андешаҳои ту даргузаштам. ва ин ҳама симу заре ки дар пеши ман ниҳодӣ, маро чӣ кор ояд? касе надорам ки бор карда барам. шоҳ гуфт: туро борбардор низ хоҳам дод. чанде аз мулозимонро фармоям ки ҳама зарҳоро дар ватани ту расонанд. ҳотам гуфт: эй шоҳ, маро дар пеш корест, то ҳақиқати он кор маълуми ман нашавад, рӯ ба ватан наёрам. шоҳ гуфт: эй ҷавон, бигӯ, туро чӣ пеш омадааст? агар ҳамроҳ мехоҳӣ, бо ту рафоқат намоем. ҳотам ҷавоб дод: дар ин кор аз касе ёрӣ намехоҳам. бояд ки
маро роҳи шаҳри Қаттон намоянд. Шоҳ гуфт: магар туро дар шаҳри Қаттон корест? Ҳотам гуфт: шунидаам ҳамоми бодгар дар он ҳудуд будааст. Шоҳ гуфт: эй ҷавон, чандин шоҳону амирон ба талаби ӯ рафта наёфта хиҷоламанд шуда омаданд, ва дигар касе ки дохили ҳамоми бодгард шавад, аз тилисмоти он ҳаргиз набарояд ва ҳеҷ асаре аз он маълум не ки аз сари эшон чӣ гузашта бошад ва ба куҷо рафта бошанд. Ҳотам гуфт: бо вуҷуди ин ҳама балоҳову тилисмот ин корро ихтиёр намудаам. ҳар чӣ бодо бод, умед аз карами худо дорам ки ҳама мушкилоти маро осон гардонад ва ҳақиқати ҳаммоми маълуми ман шавад. ҳарчанд ки шоҳ насиҳат кард, ҳотам қабул намекард. шоҳ дид ки ҳотам беихтиёр шуда сухани ӯ таъсир нахоҳад кард. ноилоҷ чанде аз мулозимони худро фармуд ки ба ин ҷавон роҳи шаҳри Қаттонро намуда боз оянд. мулозимон гуфтанд: фармонбардорем. алқисса ҳотам бо подшоҳ видо намуда бо мулозимони шоҳ равона шуд. баъд аз чанд рӯз ба ҷое расида диданд ки гузаштан аз он ҷо маҳол буд. мулозимон гуфтанд: эй ҷавон, моёнро рухсат фармо ки аз ин мақом боз хоҳем гашт. аз ин ҳад он ҷониб ҳадди шаҳри Қаттон аст. ҳотам онҳоро рухсат намуда худ раҳсипор шуд. баъд аз 2 рӯз ба деҳае расид. мардумони он деҳа пурсиданд: эй ҷавон, аз куҷоӣ ва аз кадом роҳ омадӣ? ҳотам ҳамаи саргузашти худро баён карда, ҳамаи он мардумон аз ин суханҳои ҳотам шод шуданд ва ҳотамро дар он ҷо шаб нигоҳ дошта меҳмондориҳо намуданд. алласабоҳ аз ин деҳа баромада ба ҷониби шаҳри Қаттон равона шуд. баъд аз чанд рӯз ба шаҳри Қаттон расида дохили корвонсаро гардид. чанд рӯз дар он мақом ором гирифта куфти роҳро аз худ дур кард. баъд аз чанд рӯзи дигар 2 лал ва чанд алмоспора тӯҳфа гирифта ба дари боргоҳи ҳорисшоҳ рафт. ҳоҷибон дида ба хидмати шоҳ расониданд ки ҷавоне омада ба дари боргоҳ истода рухсат мехоҳад. шоҳро фармон чӣ бошад? ҳорисшоҳ гуфт: ӯро андарун биёред. дарҳол мулозимон ҳотамро андарун расониданд. ҳотам аз дари боргоҳ даромада забон ба васфи шоҳ кушода таслимоту адаби шоҳона ба ҷой овард. даст дароз карда 2 лал ва алмоспорае ки оварда буд дар пеши шоҳ гузошт. шоҳ ин ҳама тӯҳфаҳои ҳотамро дида хушҳол шуд, чаро ки дар хазинаи худ инчунин сангпораҳои қиматбаҳо надошт. шоҳ донист ки ин ҷавон акобирзодае аст. дарҳол ҳотамро бар курсии мурасса нишонида пурсид: эй ҷавон, аз куҷоӣ ва ба кадом сабаб дар ин ҷойҳо қадам овардаӣ? ҳотам гуфт: эй шоҳ, бидон ва огоҳ бош, муддатест ки ихтиёри сайёҳат карда шаҳр ба шаҳр мегардам, аммо ватани фақир Яман аст. алҳол аз мулки Хӯросон ва аз шаҳри Ҳуснобод меоям. чанд вақт аст ки авсофи ҳамидаи шаҳри ҷаҳонпаноҳро шунида орзуи дидани ҷамоли бокамолашон дар дил ҷой буд. шоҳ аз шунидани ин каломи зебо ҳотамро навозиши бисёре намуда гуфт: эй ҷавон, хуш омадӣ ва қадами сафо овардӣ. алҳол истиқомат дар куҷо дорӣ? ҳотам гуфт: эй шоҳ, алҳол дар корвонсаро қарор гирифтаам. шоҳ гуфт: эй ҷавон, наздики ман ҳуҷраест, бояд ки чанд рӯз дар он ҷо ором гирӣ. ҳотам гуфт: фармон мар шуморост. алқисса омада дар он ҳуҷра маскан карда ҳар рӯз ба каломҳои рангин ва суханҳои ширин шоҳро ба худ мубтало карда буд.
агар шоҳ ҳотамро як рӯз намедид, чанде аз муътабарони худро фиристода дар суҳбати худ меовард. бадин минвол 6 моҳ гузашт. шоҳ дар аксари авқот ҳотамро дар назди нудамони худ таърифҳо менамуд ва мегуфт: эй кӯбаро, ин ҷавон дар ин шаҳри мо муқим мешуд, чӣ хуб ва беҳтаре буд. надимон гуфтанд: эй шоҳ, дар боби хубрӯӣ ва ширингӯӣ назир надорад ва аз ҳеҷ ваҷҳ кӯтоҳӣ ҳам надорад. муҳаббати ин ҷавон дар дили моё низ ҷой шудааст. алғараз рӯзе ҳотам шоҳро шодмон дида, чанд ҷавоҳири қиматбаҳо дар назди шоҳ гузошт. шоҳ гуфт: эй ҷавон, пеш аз ин маро бо эҳсони худ мамнун гардонида будӣ. ҳанӯз аз уҳдаи он берун намешавам. муддатест ки дар назди ман ҳастӣ, ҳеҷ чизе аз ман талаб наменамоӣ. орзуе дар дил дорам ки ҳар чӣ туро ба кор ояд, онро муҳайё намоям. ҳотам гуфт: эй шоҳ, аз айёми давлати шумо маро ба ҳеҷ чизе эҳтиёҷ надорад, чаро ки мардумони сайёҳ ба такаллуф коре надоранд. шоҳ гуфт: эй ҷавон, ин мулкро аз худ дониста, ҳар чӣ марғуби таби ту бошад бифармо, то онро ҳозир созем ва ҳамаи хосону мутеъони ман фармонбардори ту бошанд, чаро ки туро ман ба ҳукумати ин мулк шарик кардаам. ҳотам гуфт: эй шоҳ, ҳамаи орзуҳои ин дунё аз ман рафта, магар як мақсуд то дами мурдан дар дили ман аст. шоҳ гуфт: он кадом аст? бигӯ, агар туро рағбат ба зан бошад, духтаре дорам дар паси пардаи исмат, онро ба ту бидиҳам. ҳотам гуфт: эй шоҳ, духтари ту ба ҷои хоҳари ман бошад, аммо орзуе ки дар дил дорам ба хизмати шоҳ арза намоям, мақбул шавад, бисёр хуб, ва ило шоҳ мухторанд. шоҳ гуфт: эй ҷавон, агар тахти мамлакат дар кор аст, инак туро арзонӣ намоям ва ҳар мақсуде ки туро бошад муяссар хоҳам кард. ҳотам гуфт: мамлакат насиби шоҳи олампаноҳ бод. шоҳ гуфт: эй ҷавон, муроди худро ба зудӣ изҳор намо. ҳотам гуфт: агар аҳду паймон ба ҷой оранд, орзуи худро арза хоҳам кард. дарҳол шоҳ дасти ҳотамро гирифта қасам ёд кард ва гуфт: эй ҷавон, ҳар чӣ муроди дили ту бошад ба он расонам. ҳотам хотирҷамъ шуда гуфт: эй шоҳ, каминаро дидани ҳамоми бодгар дар дил аст, агар фармоӣ ба дидани ӯ биравам. шоҳ аз шунидани ин калом сар дар ҷайби тафаккур фурӯ бурда, соате хомӯш монд. ҳотам гуфт: эй шоҳ, ин ҳама фикрро сабаб чист? шоҳ сар боло карда гуфт: чандин фикр бар сари ман афтодааст. аввал он ки аҳд баста қасам ёд кардам, касеро ба тарафи ҳамоми бодгард рафтан иҷозат надиҳам, чаро ки ҳеҷ касе рафта ба саломат боз нагаштааст. дуввум он ки чун ту ҷавони доноро ба тарафи ҳамоми бодгард фиристоданд, камоли бемурувватист. саввум, бо ту аҳду паймон бастаам. шоҳонро аз қавли худ гаштан боиси беэътиборӣ ва бадномӣ хоҳад шуд. эй ҷавон, дар таҳти эҳсони худ маро ба бозӣ даровардаӣ. илоҷи ин кор маро маҳол аст. агар аҳди худро бишканам, дар тамомии олам муттаҳам ва бадном хоҳам гашт ва дар аҳди ман ҳеҷ касе эътимод нахоҳад кард. ҳотам гуфт: эй шоҳ, умед аз худо дорам ки тилисмоти ҳамоми бодгардро шикаста ба хизмати шумо ба саломат бозоям ва сабаби рафтани ман дар он ҷо ин ки аҳде кардаам ва ҳамаи саргузашти худ ва ошиқ шудани шаҳзода Мунирро ба маликаи ҳуснбону як баён намуд. шоҳ аз шунидани ин каломи хайриятанҷом
таҳсину офаринҳо мекард ва мегуфт: эй ҷавон, худо ҳамеша ёру мададгори ту буд, ки худро ба ин ҳама балоҳо андохта роҳати дигаронро мехоҳӣ. шоҳ боз гуфт: эй ҷавон, ба ростӣ бигӯ, ки аз кадом диёрӣ ва аслу насаби ту ба кӣ мерасад ва туро чӣ ном аст? ҳотам гуфт: эй шоҳ, бидон ва огоҳ бош, маро ном ҳотам бини Тай, подшоҳзодаи Яманам. шоҳ ин суханро шунида аз ҷои худ бархост ва ҳотамро дар канор гирифту гуфт: фарри шоҳӣ ва шукӯҳии мардонагӣ аз ҷабини ту ҳувайдост ва номи нек дар ин ҷаҳон хоҳӣ баровард, чун ту дигаре дар ин олам нахоҳад омад. дар ҳол шоҳ фармуд, ки ба номи посбонони роҳи ҳамоми бодгард номае нависанд. мазмуни нома ин буд, ки ҳотам бини Тай ба дидани ҳамоми бодгард меравад. бояд, ки баъд аз расидан ба тарафи ҳамоми бодгард сиҳат ва саломат берун ояд, ба иззати тамом дар назди ман биёред. муншиён номаро тамом карда оварда ба дасти шоҳ доданд. шоҳ номаро ба дасти ҳотам дода, ба ҳазор бедилӣ рухсат намуда оҳи сард аз дили пурдард баркашид ва ашки ҳасрат аз дидагони худ ҷорӣ карда афсӯс мехӯрд. ҳотам аз боргоҳи шоҳ баромада бо рафиқон рӯ ба роҳ неҳод. алқисса ҳотам баъд аз 15 рӯз ба ҷое расида дид, ки дарвозаи баланди чун тоқи Кисро. аз рафиқони худ пурсид: эй ёрон, ин дарвоза аз они кист? онҳо гуфтанд: эй шоҳ, ин дарвозаи ҳамоми бодгард аст, ки аз 7 рӯза роҳ менамояд. алғараз баъд аз 7 рӯз дар он ҷо расиданд. ҳотам дид, ки кӯҳи азиме ва дар зери он кӯҳ лашкари бекарон фуруд омада. аз рафиқони худ боз пурсид: ин лашкар аз они кист? онҳо гуфтанд: ин лашкар посбонони дарвозаи ҳамоми бодгарданд, ки бо амри шоҳ Ҳорис дар ин ҷо хоб карданд ва касеро аз дарвоза даромадан намегузоранд. ҳотам дохили лашкар шуда номаро ба дасти сардори лашкар Идрок дод. идрок номаро мутоила накарда ҳотамро аз даромадан манъ намуд. ҳотамро дар он ҷо нигоҳ дошта меҳмондориҳо менамуд. алқисса ҳотам гуфт: эй идрок, номаи шоҳро амал намуда ба даромадани ҳамоми бодгард маро рухсат фармо, ки ман аз ҷони худ гузар карда ин ҷо омадаам. монеъ шудани ту дар ин боб суде надорад. идрок ночор ва ноилоҷ ба хизмати шоҳ Ҳорис бо ин мазмун ариза навишт, ки ҳотам бини Тайро ҳарчанд ки аз даромадани ҳамоми бодгард манъ намудам, қабул намекунад. дар ин боб шоҳро фармон чӣ бошад? алқисса номаи идрок ба шоҳ расида мафҳуми он ҳосил гардид. дар ҷавоби он шоҳ низ бо ин мазмун нома фиристод, ки эй идрок, бигзор ҳотам бини Тай то ки аз пайи матлуби худ биравад. номаи шоҳ ба идрок расид ва ӯ ба ҳотам гуфт: эй ҳотам, ихтиёр мард турост. агар оби ҳаёт мехоҳӣ, аз ин роҳ баргард ва ило туро пушаймонӣ пеш хоҳад омад. ҳотам гуфт: эй бародар, бигузор то аз пайи муроди худ биравам. ин бигуфту ба ҷониби дарвозаи ҳамоми бодгард раҳсипор шуд. чанд қадам пеш роҳ рафта дид, ки ҳайҳот, дарвоза ҳамчун кӯҳ сар ба фалак кашида, дар тамомии умри худ инчунин дарвозаи баланду босалобат надида буд. бар пеши тоқи он навиштаанд, ки аз замони Каймарс ибни Одам то ба ин дам ҳар касе дар ин тилисмот даромада
зинда берун набаромадааст. ҳотам чунин мактубро дид, дар дили худ гуфт ки даромадан дар ин мақом суде надоштааст. хост ки аз он ҷо бозгардад. боз дар дил гуфт: аз ин ҷо муроҷиат намудан нуқси аҳд ва муҷиби шармандагист. дар пеши шоҳ Ҳорис ва маликат чӣ гуна хоҳам рафт? ва аз қавли худ баргаштан феъли номардон аст. ва аз дили худ ин ҳама фикрҳоро гузаронида ин байтро мехонд: ҳама кори ҷаҳон номусу ном аст, вагарна ними нон рӯзи тамом аст. ин байтро хонда ба мулозимони шоҳ видо карда, қадам аз дарвоза дарун ниҳод ва равона шуд. чанд қадам роҳ рафта бар ақиби худ назар кард, дид ки не мулозимон ҳастанд ва не дарвоза. дар биёбон афтода ҳеҷ чизе дар назараш наменамуд ва ҳарос дар дилаш пайдо шуд. гашта ба ҷониби дарвоза равон шуд. аз дарвоза ҳеҷ нишон наёфт ва дар дил гуфт: аз барои ҳалокии ман ҳамоми бодгард сабабу боис будааст ва дар ин дашти бепоён ҳайрону саргардон ҷон хоҳам дод. ба ҳар тарафе ки назар кард, роҳи баромадан наёфт. ноилоҷ ба як тарафи он биёбон равона шуд. баъд аз чанд вақт аз дур сурати одамӣ ба назараш бинамуд. наздик расида буд ки он сурат аз бағали худ оинае бароварда ба дасти ҳотам дод. ҳотам оинаро аз дасти ӯ гирифта рӯи худро бидид. он сурат гуфт: эй ҷавон, ҳамом дар гард аст. ҳотам гуфт: эй мавҷуд, ту аз муваккалони ҳамоми бодгардӣ? он сурат гуфт: оре. ҳотам гуфт: дар ин ҷо чӣ хоҳӣ кард? он сурат гуфт: ҳар касе ки дар ин мақом ояд, ӯро гирифта дар ҳамом медарорам ва ӯро ғусл дода хизмат менамоям ва аз он кас инъом мехоҳам. агар дар ҳамом дароӣ, туро хизмат ба ҷой орам. ҳотам гуфт: некӯ бошад, аз роҳи дур омадаам. мехоҳам ки ғусл карда куфти роҳро аз худ дур созам. он сурат пеш ҳотам аз қафо мерафтанд. қариб як фарсанг роҳ рафта буд ки гумбаде бинамуд. ҳотам пурсид: ин гумбад ҷои кист? он сурат гуфт: ҳамоми бодгард ҳамин аст. ҳотамро ба лаби ҳавзе расонид ва гуфт: эй ҷавон, дарун дароӣ, ман туро об расонам. ҳотам гуфт: бо ин ҳама либосҳои худ чӣ гуна дароям? дарҳол он сурат лунгии покизае оварда ба ҳотам дод. ҳотам лунгиро ба худ печида дар оби он ҳавз даромад. ҳамон лаҳза он сурат оби гарм ба дасти ҳотам дод. ҳотам обро бар сари худ рехта буд ки овози тарақу туруқ аз он гумбаду равоқ баромад. он сурат аз назари ҳотам ғоиб шуд ва он ҳамом чунон торик шуд ки ҳотам ҳайрони он торикӣ буд. баъд аз соате он ҳама торикӣ бартараф шуда, ҳотам дид ки не ҳамом аст ва не гумбад. тамомии саҳнро об фурӯ гирифта ҳар соат зиёд мешуд. ҳотам ба худ мегуфт: ин чӣ сир аст ки об дам ба дам зиёд мешавад? аз ин ҷо берун рафтан беҳтар. мабудо ки ин об маро ғарқ гардонад. ба ҳар тараф ки рун мениҳод, ангезаи баромадан кард, муяссар намешуд. вақте шуд ки об аз сари ҳотам даргузашт. ҳотам шиноварӣ мекард ва мегуфт: сабаби ҳалокати мардумон ҳамин об будааст. эй ҳотам, ту низ аз ин гирдоб берун натавонӣ баромадан. ҳорисшоҳ бинобар ин манъ мекардааст. ин ҳама фикрҳоро карда, умед аз зиндагонии худ барканд ва гуфт: дар кори хайр қадам ниҳодаам, худоё дастгири ман ту бошӣ. агар ризои ту ба мурдани ман аст,
100,000 ҷонам фидо буд. об ба ҳадде боло шуд, ки сари Ҳотам ба қуббаи ҳаммом расид. Ҳотам аз шиноварӣ монда шуда, хост, ки ба девори ҳаммом часпида нафас рӯз кунад. боз овози тараққутуруқ баромада, худро дар биёбоне дид ва ба ҷониби он биёбон равона шуд. дар дил мегуфт: аз он тӯфон халос шудам, шояд ки аз тилисм баромада бошам. муддати 3 шабонарӯз дар он биёбон роҳ мерафт. аз дур иморате дар назараш расид. донист, ки ободие хоҳад буд, ба он ҷониб равона шуд. наздик расида дид, ки боғи олӣ. аз дарвозаи он боғ даромада, пештар рафта, ба рақиби худ назар карда дид, ки аз дари он боғ ҳеҷ асару нишоне намонд. мутаҳҳир шуд ва мегуфт: ин чӣ балое буд, ки маро пеш омад? ҳанӯз аз тилисмоти ин мақом берун нашудаам. ноилоҷ дар он боғ мегашт. ногаҳ ба ҷое расида дид, ки дарахтони сар ба фалак кашида, меваи он дарахтон пухта ва бар замин рехта буданд. ҳотам гурусна буд. аз он меваҳо ҳарчанд ки мехӯрд, сер намешуд, аммо хурсандӣ дар дилаш ҳосил шуда буд. пештар рафта дид, ки қасри зарандуде. будҳоро ба гирдогирди он қаср овехтаанд. ба як канори он қаср назар карда дид, арӯси соҳибҷамоле ҳамчун моҳи шаби 14 нишастааст. лунги дар синаи ӯ баста мондаанд, ки ӯ ҳам аз санг буда. ҳотам гуфт: ин чӣ сир аст, ки ҳақиқаташ маълум набуда? кайфияти ин ҳама асрорро аз кӣ пурсам? дар замон тутие овоз дод: эй ҷавон, чаро истодаӣ ва дар ин мақомҳо чӣ гуна омадӣ ва ба кадом сабаб аз ҷони худ даст кашидӣ? ҳотам он овозро шунида, ба ҷониби болову поён назар мекард. ногоҳ бар тоқи даре дид ва дар болои он дар навиштаанд: эй бандаи худой, аз тилисмоти ин ҳаммом ҷон ба саломат нахоҳӣ бурд. тилисмоти ин ҳаммом аз Каюмарс бини одам мондааст. рӯзе Каюмарс бини одам ба шикор рафта буд. алмоспорае аз шикоргоҳ ба дасти эшон афтод ва дар гаронӣ миқдори 3 мисқол буд. аз ҳакимон ва надимон пурсид: монандии ин алмоспора мавҷуд бошад ё на? ҳамон соат ҳукамо гуфтанд: шунида нашудааст. Каюмарс гуфт: эй ҳакимон, ин алмоспораро ба ҷое нигоҳ доред, ки касе дасти тасарруф нарасонад. бинобар он ин тилисмро бино карданд, ҳамоми бодгард ном ниҳоданд ва он алмоспораро дар батни ин тутӣ мазбут гузоштаанд. эй бандаи худо, бидон ва огоҳ бош, ки ин тиру камоне, ки бар болои курсӣ ниҳодаанд, бояд, ки ба даст гирифта дар шиками тутӣ тир андозӣ ва хато нашуда ба шиками тутӣ бирасад. ҳамон тилисмот шикаста, он алмоспора аз шиками ӯ берун хоҳад шуд ва он алмоспораро гирифта ба саломат берун хоҳӣ омад ва ило мисли ин бутон санг хоҳӣ гардид. ҳотам ба ҷониби бутон нигоҳ карда афсӯс мехӯрд. ногоҳ аз ҷониби бутон овозе ба гӯши ҳотам расид: эй ҳотам, ту аз ин тилисмот берун нахоҳӣ шуд. ҷони худро ба саргардонӣ андохта, рафиқи моён хоҳӣ гардид. ҳотам шунидан баробар тиру камонро ба даст гирифт, 60 канда ба ҷониби тутӣ андохт. тири ҳотам нарасид ва ӯ то ба зону санг гашт. тутӣ гуфт: эй ҷавон, ин ҷои ту нест. тири дигаре андохт, ӯ низ хато рафт. ҳотам то миёни худ санг гашт. боз тутӣ гуфт: эй ҷавон, ин ҷои ту нест. ҳотам аз ҷои худ ҷаста, миқдори 300 қадам роҳ аз пеши тутӣ дур афтод. наздики он суратҳо расида,
миёни худро дид ки санг гаштааст. зор зор чун абри навбаҳор мегирист, гӯё ки маргро муоина дида бошад. мартабаи сеюм чунон тире дар шиками тӯтӣ зад ки тӯтӣ парида аз қафас берун афтод. тамоми оламро соиқа гирифт. зулмот ва ториқӣ пайдо шуд. ҳотам аз худ рафта мурдавор беҳуш афтод. баъд аз соате ба ҳуш омада дид ки не қаср ҳасту не тиру камон ва не тӯтӣ, ва он алмоспора ҳамчун офтоби дурахшон бар замин тофта истода буд. ҳотам зуд бархоста он алмоспораро гирифта буд ки ҳамаи он бутони сангин ба сурати аслии худҳо омада одам шуданд ва гуфтанд: эй ҷавон, аз ин тилисмот чӣ гуна саломат мондӣ? ҳотам ҳамаи саргузашти худро дар назди онҳо баён намуд. онҳо ҳотамро дуои хайр мекарданд. ҳотам ҳамаи онҳоро бо худ гирифта ба ҷониби дарвоза равон шуд, аммо намедонист ки дарвоза ба кадом ҷониб аст. алғараз чанд рӯз роҳ гашта ба дарвоза расиданд ва аз дарвоза баромада ба ҷониби идрок равона шуданд. идрок дид ки ҳотам бо чандин ҷавонони моҳрӯй аз дарвозаи ҳамоми бодгард баромада меояд. дарҳол чанд қадам роҳ пеш рафта ҳотамро дар канор гирифт, муборакбод намуд. чандин қисм таоми лазиз оварда дар назди ҳотам ва рафиқони ӯ гузошт. баъд аз фароғи таом ҳамаи саргузаштро аз ҳотам пурсид. ҳотам ҳамаи дида ва кардаҳои худро дар назди идрок ва лашкариён баён намуд. идрок ва ҳамаи лашкариён ба ин ҳама корҳои ҳотам таҳсину офаринҳо мекарданд. дар ҳол идрок ин ҳама кори кардаи ҳотамро навишта ба хизмати шоҳ ҳорис фиристод. баъд аз як рӯз ҳотам бо рафиқон роҳи шаҳри қатонро гирифта раҳсипор шуданд. номаи идрок пештар расида аз ҳама корҳои ҳотам шоҳ огоҳ буд. аз рӯи хушвақтӣ вазири худро бо чанде аз муқаррабон ба истиқболи ҳотам фиристод. вазир бо рафиқон дар айни роҳ ба ҳотам мулоқот шуда дарёфт кард. алғараз ҳотам бо вазир дар шаҳри қаттон дар расид ва аз дарвоза даромада дар боргоҳи шоҳ рафта шоҳро мулозимат намуд. шоҳ ҳорис ҳотамро дар канор гирифта навозиш кард ва бар болои тахти худ бинишонд ва ҷашни шоҳонае ороста чандин қисм таоми лазиз оварда дар назди ӯ гузоштанд. ҳотам ҳамаи кардаву дидаи худро дар назди шоҳ баён менамуд. шоҳ ба ин ҳама корҳои ҳотам офарину таҳсин мекард. ҳотам гуфт: эй шоҳ, касоне ки аз тилисмот берун шуда омадаанд, бояд ки ҳар кадоми эшонро асп ва сару по марҳамат намоӣ, эшон ба ватанҳои худ баргарданд. дар ҳол шоҳ вазирро фармон дод: эй вазир, бояд ки ҳар кадоми ин ҷавонони мусофирро аспи шоҳона ва сару пои мулкона бидиҳӣ. вазир ҳамаи гуфтаҳои шоҳро камоёнбағӣ ба ҷо оварда меҳмонҳоро ба ҷониби ватанҳои хеш рухсат намуд. ҳотам бошад чанд рӯз дар назди шоҳ буд ва баъд аз чанд рӯз аз шоҳ рухсат талабид. хизматгорон ҳамаро тайёр карданд. баъд аз он ҳотам бо шоҳ видо намуда ба ҷониби шаҳри ҳуснобод равона шуд. баъд аз чанд вақт бо таҷаммули бисёре ба шаҳри ҳуснобод дар расид. канизони малика ҳотамро дида мулоқот варзиданд ва ба даргоҳи малика оварданд. алқисса малика ҳотамро дар даруни қасри худ талабида пурсид: эй ҷавон, дер омадӣ, хуш омадӣ. бояд ки аз ҳақиқати ҳамоми бодгард маро огоҳ намоӣ. ҳотам таъзимоти маликаро ба ҷо оварда тилисмоти ҳамоми бодгардро
ва саргузашти худро дар назди малика як баён намуд ва алмоспорае ки аз тилисмот берун кашида буд дар пеши малика бинеҳод. малика он алмоспороро дида мутаҳҳир шуд ва сар дар ҷайби тафаккур фурӯ бурда андеша кард. ҳотам гуфт: эй малика, саволи ҳафтумро бигӯй, то ӯро низ ҷавоб гӯям. малика гуфт: эй ҳотам, рафта дар корвонсаро дар назди рафиқони худ чанд рӯз ором гир ва ранҷи роҳро аз худ дур кун. баъд аз он саволи ҳафтумро ба ту хоҳам гуфт. ҳотам дар корвонсаро рафта дар назди шаҳзода қарор гирифт ва саргузашти худро дар назди ӯ баён намуда буд ки шаҳзодаро ҳуш аз сар рафта дар зери қадами ҳотам афтод. ҳотам сари шаҳзодаро аз замин бардошта гуфт: эй шоҳ, ин ҳама корҳоро дар роҳи хайр кардаам, дар бораи шумо ҳеҷ миннат нест. малика ҳар соат чандин қисм таом дар назди ҳотам мефиристод. ҳотам бошад он таомҳоро бо мулозимони шоҳ ҳорис танаввул менамуд. баъд аз чанд рӯз ҳотам мулозимони шоҳ ҳорисро хилъати шоҳона ва сару пои мулкона бахшида рухсат фармуд, то ба мулки худ эшон баргарданд. мулозимон рафта гуфтанд: эй маликаи олам, инак ҳотам омада ба дари боргоҳ истодааст. малика ҳотамро ба даруни қасри худ талабида бар болои курсии зарин бинишонд ва аз паси парда пурсид: эй ҳотам, чаро ором нагирифтӣ? ҳотам гуфт: эй малика, ман он замон ором гирам ки ҷавоби саволи ҳафтумро ба хизмати ту биёрам. малика гуфт: эй ҳотам, дуре дорам, монанди ӯро пайдо кун. ҳотам гуфт: эй малика, он дурро ба дуогӯ бинамо. малика дарҳол хазинадорро фармуд: он дурро аз хазина берун кун ва дар назди ин ҷавон ҳозир соз. дарҳол хазинадор он дурро оварда ба ҳотам бинамуд. ҳотам дид ки он дур ба монанди байзаи мурғобист ва гуфт: медонам ки инро ҳаволаи ман нахоҳӣ кард, аммо намунае мебояд ки баробари он бошад. ҳуснбону заргаронро талаб кард ки шакли он марворидро аз нуқра бисозанд ва ҳотам онро гирифта ба меҳмонсаро омад. ҳотам ва шаҳзода бо якдигар мегуфтанд: ҳеҷ дурро ба он бузургӣ ва хубӣ надида будем ва нашунидаем. шаҳзода гуфт: эй ҳотам, куҷо равӣ ва мисли ин дур аз куҷо ба даст дарорӣ? ҳотам гуфт: эй шоҳ, худо ҳамаи мушкилоти мову туро осон хоҳад гардонид. шаҳзода гуфт: эй ҳотам, чанд рӯзе дар ин ҷо бош, то ин ки ба дидори ту сер шавам. ҳотам гуфт: эй шоҳ, корро ба охир расонида дар як ҷо нишаста мусоҳиб хоҳем шуд. алҳол аз пайи саволи малика рафтан беҳтар аст.